салом алейкум умдиёрони азиз. дар роҳ аз Тошкент ба Самарқанд рафта бисёр чизои аҷибе дидам. Ман ҳамин дар Ӯзбекистон ҳар як устолбоба лаклакҳо хонакадаги ҳамин қадқадира ҳамаш пурра мехел. Тоҷикистонда ҳам хизат кардан ки лаклакҳо гурехт. Ӯзбекистонда лаклак бисёр монанд. Она болошба инҷашо бачишам ҳаст монанд. Дар бачишам ҳаст бача баровардаги. Анаҳо ин натиҷаи дӯст доштани табиат мебошад. Аммо ҳамин хуҷама тарафи хуҷама буд якамон низ суҳбат кунам. ҳар болои устолбоба специально ҷо кардаги ки ино хона кунанд. Мана болоо шабинед ино одамо ҳам хеле иҷозат додагӣ бо ҷояш ҳаст ки махсус устолбоа ҷо карда мондаги ки ин лаклакҳо ҳамҷоя ҷои шаванд. анаҳози ман ҳаяша нишон диҳам шумода болои ҳар як хонаша дута сета лаклак аст бачаш қати. Анаин анаҳо бумерад анаин ҳадидеда ин аҷоибот ки чӣ хел навай бинед. Якта устолба унҷа ба якта устолба инҷада якта устолба инҷада ҳамаш лаклак дорад мебиёяд. Якта устолба кишинанда ҳамайқал аҷоибот аст. ҳамҷоёрони азиз, хош дар Тоҷикистони мо ҳам ино биён хона кунану обод шаванд. дар паноҳи худо бошед.